дар шаҳри Хуҷанд мусобиқаи байналмилалӣ оид ба футбол байни наврасон оғоз гардид. Дар ин чорабинии варзишӣ ки бахшида ба ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ бо ташаббуси мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд дар якҷоягӣ бо Федератсияи футболи кишвар роҳандозӣ гардид. 18 даста футболбозони 9, 10 ва 12-13 сола аз ҷумҳуриҳои Тоҷикистону Ӯзбекистон ва Қирғизистон иштирок менамоянд. Барои баргузории мусобиқа дар майдони варзишии Федератсияи футболи вилояти Суғд ва мактаби ба номи Антон Павлович Чехови шаҳри Хуҷанд тамоми шароитҳои мусоид фароҳам оварда шуданд. Маврид ба зикр аст ки намуди футбол ки дар дунё маҳбубияти зиёд дорад, солҳои охир дар кишвари мо низ рушд ёфта истодааст. Федератсияи футболи Тоҷикистон дар баробари рушди футболи касбӣ ба ҷалби кӯдакону наврасон, бонуҳо ва сокинони гуногун касбу кор низ ба ин намуди варзиш таваҷҷӯҳи махсус равона намудааст. баргузории мусобиқаи байналмилалӣ оид ба футбол байни наврасон барои мустаҳкамшавии алоқаи дӯстӣ ва баланд гардидани малакаи маҳорати футболбозони навраси кишварҳои ҳамсоя заминаи мусоид гузошта онҳоро ҳавасманд менамояд. Нас пригласили на международный турнир Дня Навруз, который организовали в Таджикистане. Это очень хорошее событие, и мы рады. Вот для детей такой праздник, байрам. Между собой вот встречаются с Узбекистана команды, с Таджикистана, с Душанбе, Ленинабад и вот с Кыргызстана. Мы очень рады за это приглашение. Нас радушно встретили, очень теплый прием. И вот на стадионах очень хорошие игры проходят. И мы рады, что вот такие отношения, добрососедские отношения, как в былые времена мы приезжали в Ходжент, в Ленинабад, в Душанбе, ездили в Узбекистан. И я надеюсь, что это открытие нового, так сказать, вот этого пути. мусобиқа байни иштирокчиёни ҳарду синну сол дар ду гурӯҳ ҷараён гирифта, аз ҳар гурӯҳ беҳтаринҳо ба даври ниҳоӣ роҳ меёбанд. вохӯриҳои ниҳоии мусобиқа дар майдончаи варзишии Федератсияи футболи вилояти Суғд баргузор шуда, ғолибон муайян ва қадрдонӣ карда мешаванд.